салом алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Элдари Арифтиҷӣ. Бародарон, мо дар молбозори ноҳияи Вахш сешанбе бузург қарор дорем. Савдо сиз шидагӣ аст, савдо нест. мен барои 11 гуфтасем, савдо нест. 800 кадан 750 800 савдо шуд. Neç savdo bo'ldi? 1600 savdo shudi azizlar. 1600 so'm savdo shudi. Buni برای سیورا چند گفتی را؟ 12,000 میشه 13 میشه.